Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон ва хоҳарони мусалмон, Аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Ин видеоро як дастгирӣ кинед. Як муроҷиати дига аст дар городи Екатеринбург. Бародарон, як занак будай, гӯем дар ҳамин городи Екатеринбург посредникӣ мекардай. Бале, чанд қа мисол одамои фиреб кардагия бародар? Я 30-40 нафар. Я 30-40 нафар одам фиреб кардагия. Алхусайн бародар хидчам, бародар просто овозиш баланг авоза наметуна ҳам мисол мега ман да экран худма нишон ратиём. Ҳамун занак бениҳоят я ҳаромхӯрай. Иншаллоҳ ки мо ӯро меёвем бо мисол чӣ мекунем, одамое ки дар городи Екатеринбург ҳастен, мақсад худдорӣ кунен аз ҳамин чиз. Як занак будай. Примерно чанд сола бародар ҳамун? 63 сола. 63 сола. Ном фамилияша гавза наметунем оли? Аниқ номша намега. Номша аниқ намега. Ном фамилияша ҳар чӣ мегуфта, кароч документ мекунем, прописка мекунем, пропискаи фалшивӣ мекарда дар ҳамин городи Екатеринбург. Тоҷика ё занак? Узбечка будааст карочи ҳам занак. Дар Душанбе зиндагӣ мекарда. Бародарон, барои ҳамин хотир гуфтанем ки ҳамин хеле занак шуморо вохӯр, гӯя ки ман шуморо документ мекунам, накунем. Бо мега вид мекунем тона ВНЖ, РВП, праваи урусӣ мекунем, мега праваи фалшивӣ мекуна ва пропискаи фалшивӣ мекуна, мардума депортатсия мекуна. Бародарон, илтимос ҳамин видеоро паҳн бикунен, иншаллоҳ ки ҳамин бародароне ки дар городи Екатеринбург ҳастанд, ҳамин худдорӣ кунанд. Масалан, бародар чанд бародар дига ҳастанд, мисол бо ин бародар ифтеса ки номере хитамети қатид гап зана, ҳамин корро кардага, мисол фиребшон мекунанд, ҳамин 4-5 моҳ давомда гаштанд. Инам хали гапу чап. Ман видео кардам яктаб дар бораи ҳамин. Росуқа маълумоти хуб надиҳем, бо як одами дига бо ҳамин гапа гап заисай. Ҳамун занак кияй намедонӣ, як ҳаромхӯрай, ҳам хали фиреб кара мардума гаштестай. Аллоҳ баракаттон битя. Бародарон, илтимос видео паҳн кунед. Городи Екатеринбургда будаги одамои эҳтиёт бошен ки посредникои ҳаромхӯр хеле зиёд ҳастанд. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.